ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Медонам ки аксарият шумо дар бозор савдо мекунед. Ҳамин чизое ки шуморо ай пажар немепурсанд, ай сухтурхом шумо мепурсанд. Ҳаминҷа ҷоша мо ёфтем барои шумо марҳамат кадомида дар кор мешавад, кадом корхона ва ташкилота дар кор мешавад. Марҳамат занг мезананд. Ман ин номре ки дар поини видео ҳаста, ай савдогар хичай прамой. Шумо метавонед ки прамой занг бизанед. Ай 10 та боло даставка ҳам дора. Ҳозир мо шумо дар бораи намудошон чӣ мекунем? Ина ҳамаи маркаш ҳаст, ҳамаи намудош ҳастанд. Ҳозир савдогар худаш дар бораи ҳамиҳо абзор мекунад. Ина стойка қатъи ҳам будааст. Чӣ чизе ки обши барои вобаста ба сухторай, ҳамаи ҳамиҳо дар ҳамҷа ҳастанд. Ака дар бораи нархҳои ҳамиҳо гап мезадем. Ё чандиян, чӣ хелиян? 5 килогаш. Хитоиш 120 сомон. Ано 5 килогаш расиски 130 сомон. 130 сомон? Уна 4 килогаш расиски. Тада. О тада, о. Ай чанда? 4 килогаш 120. 120 сомон. Ина 1 килогаш ҳаста. Ия чанд не калонтаро? 10 килогаш 250 сомон. 10 кило 250 сомон. Барои заправкода. Номаша барои газ бензин да 250 сомон. 250 сомон? Углекислот, ина ё. И 25. И чанда? 250 сомон. 250 углекислот чанда? И чӣ мешавад ака? Углекислот чӣ маъни дорад ака? Барои ях, газ, бензин да. Қувваш баланда. Қувваш баланда. Ё барои чӣ? Ёш барои чӣ? Баландтар гап зане ки овозтон биё. Ёш барои автомобилни. Ина автомобилка. Аташ хомшкунаги ай мошин, ёш калонтарош бо. Ина омадорем ина хеле. Аробакчаш хатия? О, и 850 сомон. 850 сомон? Я углекислот дамо қувваш баландо. Фаҳмо. Ина чизе ки Сипараш нормал. Сипар биё ҷаноб, менағалтуни биё. Ина чизе ки шумо дидестем, и дар бозори Кушонан 18 дарвоза буда. Номаш ина марҳаб нед 53 84. Кадом дар кор ина поён дар номрои савдогар ҳаста, прамой ахидаш харидорӣ мекунед. Иҷами чӣ чизе ки оид ба сухторай ҳамиҷада ҳаста. Даже нахе чизои специални. Ина барои ки хонатонда чӣ мекунед дар кор мешавад. Фақат ҳамида занг мезанед, ин кас шумода даставка мекунад. Чизош ҳамаш качестве надорад, хитои ҳам дорад, расиски ҳам дорад. Ина марҳамат, имада харидорӣ кунед. Ана ин настени ҳастай тайёр кардагӣ. Қоидави ҳамаи чизашон қумгирак инай чие ки мекаши мойбел мепел вақти пажар шидан да комплектай. Нархи чанда комплект? 650. 650 сомон. Ина марҳамат бинед. Боло даст яхте дигар инҷа. Шиайна. Анам чизе ки шумо мебинед, анами акам ҳами чизоро ҳам дорам. Мисол корхонаҳое ҳастанд ки ира мекунанд чӣ хел кунем, чӣ хел накунем. Ина метавонем ки қумгирак бош хатина. Инҷа кум мендод, як куб кум мера. Як куб кум мерафта. Ина 2 сатил 2 аргнас шутил бел чангак лом ҳамаш ҳаста. Бел чангак лом ҳамаш будааст. Кадомида ки мисол яке дар кор мешава, шумо нами номрое ки дар поёни экран ҳаста, аями савдогар ай прамои аптови ай. Қатиш занг мезанед, шуморо встречат мекунад. Инам ҳамаш. Шумо да занг мезанед, даставка ҳам дорад. Со қаттон гап мезанед, шуморо встречат мекунад, ко ҳами бозора ёфта метавонед. Бозор я бор дигар бугу. Блоки 18 даромадгоҳи 14. Блоки 18 даромадгоҳи 14. Дарвозаи 14. Дарвозаи 14 даромадгоҳ. Ина марҳамат занг занед. Боқи сарбаланду обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.